19 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Якатоли деҳоти Сабристони шаҳри Истаравшан муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии «Мафтунаро» мавриди истифода қарор доданд. Бинои нави кӯдакистон дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати кишвар дар доираи нақшачорабиниҳои ободонӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шудааст. Салом, бобоҷон! Бобоҷони азиз, хуш омадед ба кӯдакистони мо. Бобоҷон, мехоҳед, каме бошад ҳам, дар бораи нерӯгоҳи барқи оби Роғун маълумот диҳем? Оре, Роғун манбаи беинтиҳои равшанист. Оби зулолаш бошад, дастҳоро шодоб мекунад. Сохтмони Роғун бо роҳнамоии шумо ва кӯшиши мардуми кишвар амалӣ шуд. Дорем имрӯз ифтихор, бобоҷони меҳрубон. Назди шумо мо ҳастем, кӯдакони нуқтадон. Имрӯз аз дилу ҷон сухан аз Роғун кунем, аз нуру аз бахт гӯён ҳамаро мафтун кунем. Роғун чу рамзи қудрати тоҷикон мефурӯзад мисли хуршед ҷовидон. Соли 2005 корҳои сохтмонӣ бо ташаббуси шумо, бобоҷон, дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун оғоз шуд. Аз заҳмати пешвои меҳрубон медурахшад Роғун ҷовидон. 29 октябри соли 2016 бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи оби Роғун оғоз шуд. Оби дарё шуд нури зиндагӣ, Роғун бар мо дод ин фархундагӣ. Сарбанди нерӯгоҳи барқи оби Роғун 335 метр буда, баландтарин дар ҷаҳон мебошад. Роғун нур асту ҳам бахту ҷон, бахту ифтихори тоҷикон. Роғун саодаташ нури сиришти мост, иншолла, умед бараф пушти мост. Бунёди ту афсона шуд дар пайкари сарди замин, бар халқи некоини мо таърих хонад офарин. Бингар ҳақиқатро, чисон афсонаҳо бунёд кард, банди ҳазорон соларо бишкаст то озод кард. Ҷон дар хатар мардонавор ӯ пеши дарёро бубаст, садҳо тилисми роҳро бо дасти худ танҳо шикаст. Ифтихори тоҷикон аз пешвои миллат аст, ҳамчун рамзи офтобе дар ҳавои миллат аст. Корҳои бунёдӣ дар кӯдакистон соли 2023 оғоз гардида, он дар муҳлати муайяншуда аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Қаюм Шарифов бо сифати баланди меъморӣ бунёд гардидааст. Дар вақти сохтмон зиёда аз 20 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. Вақте ки ҷаноби олӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ изҳор доштанд, ки барои инкишофи зеҳни кӯдакон муассисаҳои томактабӣ дар ҳар як деҳаву маҳалла бунёд гардад, мо, соҳибкорони маҳаллӣ, аз иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯҳи илҳоми тоза гирифта, тасмим гирифтам, ки барои ободонии диёри хеш муассисаи томактабии хусусии «Мафтунаро» бунёд намудам. Минбаъд мо кӯшиш мекунем, ки ҷиҳати обод гаштани ватани азизи худ саҳми арзандаи худро гузорем. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки муассисаи тозабунёд аз ду ошёна ва таҳхона иборат буда, барои 150 кӯдак пешбинӣ шудааст. Дар кӯдакистон панҷ гурӯҳ амал намуда, ба онҳо 18 парастори ботаҷриба бо ташкили бозиҳои ҷолибу шавқовар машғулият мегузаронанд. Ҳуҷраҳои барҳавои машғулиятҳо ва истироҳати тарбиятгирандагон бо рахтҳои хоб, ҷевон, мизу курсӣ ва бозичаҳои гуногун муҷаҳҳаз буда, бо завқу салиқаи баланди эстетикӣ ва мувофиқ ба дунёи рангини кӯдакон оро ёфтааст. Омӯзиш дар он бо ду забон, тоҷикӣ ва русӣ, сурат мегирад. Масъулин нақша доранд, ки оянда таълимро бо забони англисӣ ҳам ба роҳ монанд. Таҳсилоти томактабӣ аввалин зинаи таълиму тарбия буда, барои ташаккули зеҳн ва рушди кӯдак нақши муҳим дорад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ таъкид намуданд, ки фарогирии кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбия яке аз ҳадафҳои муҳими ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. Мо миннатдории самимонаи хешро ба пешвои маҳбуби тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои рушди таҳсилоти томактабӣ ва ҳамчунин барои соҳиби ҷойи кор гардидани мо мутахассисони ҷавон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, чунин муассисаҳоро бунёд менамоянд. Кӯшиш мекунем, ки кӯдаконро дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандӯстӣ ва меҳру муҳаббат доштан ба ватан тарбия намоем ва сазовори боварии пешвои миллат бошем. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кӯдакони хуштолеъ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда, бо онҳо суҳбати самимӣ доир намуданд. Саҳни биноро гулҳои рангоранг, айвонҳо барои гузарондани машғулиятҳо дар ҳавои тоза, инчунин дигар таҷҳизоти барои фароғати кӯдакон пешбинишуда зебу зинат додааст. Роҳрав ва дигар деворҳои муассиса рангину зебо ва бо қаҳрамониҳои дӯстдоштаи кӯдакон аз филмҳои машҳури тасвирӣ оро ёфтааст. Ифтитоҳи кӯдакистони замонавиро президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаи арзишманд номида, ба соҳибкори ҳимматбаланд барои ин иқдоми накӯ арзи сипос карданд. Аз мураббиён даъват намуданд, ки бо истифода аз шароити мусоид кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд, то онҳо дар оянда барои пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзишманди худро гузоранд.